салом алейкум, дӯстони азиз. Бисёри шумо дар бораи анами стик от маршин мепурсем барои разглаживания маршин. Стик ҳастай, беҳад сифати хуб дора. Шумо метавонед дар интернет просто бинависен, инам хеле балзамай. Фаҳмиден? Аями ширкати Атоми. Бо ида каталог ҳар вақт нест ҳозир в наличии шидагиай. Ира метавонен шумо пешай хоб бушакен. Умуман рӯзи дурӯз агар дар хона бошен, метавонен истифода барен. Эффекташ беҳад зурай. Маршинкотона хеле эффекти лифтинг метия мешаванд. Короче, ман худмай ҳамин истифода мебарам. Духтарои ман 42 солаим, 1 соли охир шид ман косметика Атоми истифода мебарам ва беҳад қаноатмандам, мада маҳқулай. Шумо низ метавонед заказ кунед. Мо ай инон да офисмон дорем фурӯши, рақамомон да бинависе, ҳатман шумо да дастрас мекунем.